Оти Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Ман Шаҳло Гулхоҷа дар каноратон ҳастам. Салом. Нахуст муруре дорем ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 8 апрел. ҷои гарматонро хунук накунед ва дар Русия мунтазири беҳбуди вазъият бошед. Ин машварат ба муҳоҷирон аст ки дар пайи суҳбати нахуствазирони Тоҷикистону Русия садо медиҳад. кумаки якдафаина ба афроди камбизоат ва харидани маводи тиббӣ ва ё миллионҳо доллари бонки ҷаҳониро Тоҷикистон чӣ гуна сарф хоҳад кард? نفاذی خونه اگر برابر پسکن 10,000 دلار بود در حساب میونه و جنین برابر قریب 100,000 150,000 دلار و غیره شد. азордуравған навбат ба сирпиёзу ҳазориспанд расид. Дар бозорҳои Тоҷикистон нархи ба истилоҳ давоҳои мардумии зидди коронавирус боло рафтааст. фаҳмидем ки чеснок, лимон, испанд ҳамин вируса ҳамин чизора пешгирӣ мекунад. сол витамини С дорад дар таркибаш. лимон, масалан чеснок. Нахуствазири Русия Михаил Мишустин бо Қои Расулзода сарвазири Тоҷикистон суҳбати телефонӣ анҷом додааст. Гуфтугӯи нахуствазирон дар поёни рӯзи 7 апрел сурат гирифт. Ба иттилои дафтари матбуоти ҳарду ҷониб мавзӯи асосии суҳбат хуруҷи коронавирус ва тадбирҳо барои пешгирӣ аз паҳншавии он дар қаламрави ду кишвар буд. Расонаҳои Русия иттилоъ доданд, ки дар ин суҳбат бозгардони муҳоҷирони тоҷик ба ватанашон низ арзёбӣ шудааст. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, салом. Хуб, оё ҷузъиёти дигаре аз ин суҳбат дар даст аст ё не? салом Шаҳло. Иттилоъ дар мавриди гуфтугӯи ду нахуствазир хеле маҳдуд аст. Дафтарҳои матбуоти ҳарду ҷониб бо нашри хабарҳои кӯтоҳ иктифо карданд, аммо ҷолиб ин ки маълумоте ки нашр шуд аз ҳам фарқ мекунад. дафтари матбуоти ҳукумати Русия мегӯяд дар ин гуфтугӯ масъалаи бозгардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия қарор доранд матрах шуд. Аммо дар иттилоъе ки расонаҳои давлатии Тоҷикистон нашр карданд, дар бораи бозгардонидани муҳоҷирон аслан чизе гуфта намешавад. танҳо таъкид шудааст ки Расулзода дар ин суҳбат имконияти содироти маҳсулоти кишоварзӣ барвақтии Тоҷикистон ба Русияро матрах кардааст. Тоҷикистон солҳост ки аз Русия мехоҳад барои содироти маҳсулоти кишоварзиаш шароит фароҳам кунад, аммо ҳанӯз ҳаҷми содироти кишвар ба Русия ночиз аст. Абдулло, бубин имрӯзҳо садҳо нафар муҳоҷирон ки қабл аз хуруҷи вирус билети бозгашт ба Тоҷикистонро доштанд, акнун дар Русия банд монданд. Пас аз ин гуфтугӯ масъалаи бозгашти муҳоҷирон, ташкили парвозҳои вижа дар назар ҳаст? На Шаҳло, як мақоми баландпоя ки масъули робитаи Тоҷикистон ва Русия аст гуфт то поёни моҳи апрел мавзӯи ташкили парвозҳо миёни Тоҷикистон ва Русия аслан матраҳ нест. ӯ гуфт то муътадил шудани вазъият беҳтар аст муҳоҷирон дар ҷойҳои зисти худ боқӣ бимонанд, чун бо пас шудани хуруҷи вирус қарор аст ширкату корхонаҳо дубора фаъол шаванд ва ҳамагӣ ба нерӯи корӣ ниёз хоҳанд дошт. Ин мақомдор гуфт аз мушкилоте ки имрӯзҳо муҳоҷирон рӯ ба рӯянд огоҳ аст, аммо бо бозгаштан онҳо на мушкили худ ва на мушкили хонавода ва дар маҷмӯъ кишварро низ кам намекунанд. чун бо бозгашти худ муҳоҷирон 14 рӯз дар карантин қарор мегиранд ва баъди бозгаштан ба Русия низ зери карантин хоҳанд буд. Ба таъкиди ин мақомдор ба гумон аст ки дар ояндаи наздик марзҳои Русия боз шавад. Бинобар ин қисме аз муҳоҷирон ба ин ҷо омада наметавонанд ва аз ин рӯ бо анҷом ёфтани карантин дар бозор талабот ба нерӯи корӣ якбора зиёд хоҳад шуд ва онҳое ки имрӯз корашонро аз даст доданд кор хоҳанд ёфт. Ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон дар Русия ҳоло 486,000 нафар муҳоҷирон қарор доранд, аммо мақомоти Русия шумораи муҳоҷиронро аз 1 миллион нафар бештар мегӯянд. даромади ҳар чорумин хонавода дар Тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷират аст. Хуб, сипос Абдулло барои тавзеҳ. ва муҳоҷирони азиз, тавре шунидед, бо вуҷуди он ки шумо билет дар даст доред ва ҳатто ҳафтаҳо дар фурудгоҳҳои Русия интизори рафтан ба Тоҷикистон будеду ва ҳоло низ мунтазиред то 1 май ягон парвоз аз Тоҷикистон ба Русия ва ё баръакс дар нақша нест ва аз ҳама даъват мешавад ки худро сарсон накунанд. ҷоиз ба зикр аст ки имрӯз парвози вижаи Somon Air бо шаҳрвандони хориҷӣ ба Мюнхени Олмон сурат гирифт, аммо дар ширкати Somon Air нагуфтанд ки ин ҳавопаймо дар бозгашт кадом мусофиронро меорад. Somon Air гуфт як парвози махсуси дигар ба шаҳри Франкфурти Олмон аз рӯзи 17 то 20 апрел бояд сурат бигирад ва дар Олмон низ 36 нафар тоҷиконе ҳастанд ки мехоҳанд ба ватан баргарданд.
барномаро идома медиҳам. имрӯз дар маҷлиси намояндагон сӯзишномаи байни Тоҷикистон ва Бонки ҷаҳониро муҳокима намуданд, ки миллионҳо долларро дар бар мегирад. интизор меравад маблағе, ки тибқи ин қарордод ба Тоҷикистон дода мешавад, ба бахши тандурустӣ ва иҷтимоӣ сарф гардад. аз ҷумла ба хонаводаҳои ниёзманд ва афроди имконияташон маҳдуд барои муқовимат ба вируси COVID-19 кумаки якдафаина тақдим мегардад. тафсилот дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. вакилони парлумони Тоҷикистон созишномаи грантӣ миёни Тоҷикистону Бонки ҷаҳонӣ, ки беш аз 11 миллион долларро барои муқовимат бо COVID-19 пешбинӣ намудааст, ҷонибдорӣ намуданд. зимни муаррифии ин созишнома вазири молияи Тоҷикистон гуфт, ин маблағ ба самтҳои гуногун равона хоҳад шуд. иқтидори соҳаи тандурустии ҷумҳурӣ дар самти табобати интенсивӣ ва эҳё, яъне харидории таҷҳизот, доруворӣ, тестҳо, маводҳои безараргардонӣ, либоси махсус, омода намудани ҳадди аққали 100 кати нав ва хариди дигар маводҳои ниёзи аввалия барои муқовимат бо пандемия. ҳангоми муаррифии созишнома таъкид шуд, ки аз ҳисоби ин маблағҳо ба хонаводаҳои камбизоат кумаки якдафаина дода мешавад. бо таваҷҷӯҳ ба хуруҷи коронавирус дар кишварҳои ҷаҳон, вазири тандурустии Тоҷикистон гуфт, ҳоло арзиши баъзе дастгоҳҳои тиббӣ афзоиш ёфтааст. пеш агар ду моҳ пеш агар нархи як дастгоҳи нафазии суни агар баробари фаскем $10,000 буд дар ҳисоб меёна, ҳоҷ ин баробар қариб $100,000-150,000 ва ғайра шуд, яъне ки ба маротиб аллакай нарх боло рафтааст. ҳукумати Тоҷикистон мегӯяд, то ин дам кишвар аз коронавирус дар амон аст ва зоҳиран бо баргузории ҷашну маъракаҳои пуриздиҳом ба мардум ва ҷомеаи ҷаҳонӣ паём медиҳад, ки хавфе надорад. аммо аз сӯи дигар бахши иқтисодиву молиявии идораҳои давлатии Тоҷикистон аз кишвар ва созмонҳои байналмилалии молӣ барои мубориза бо ин вирус кумакҳои молиявӣ дархост карданд ва ба таври фаъол бо онҳо дар ин робита музокирот пеш мебаранд. то ин замон ба Тоҷикистон ҳукумати Амрико барои мусоидат ба омодагии Тоҷикистон ҷиҳати муқобила бо коронавирус $866,000, Бонки Осиёии рушд $100,000, Русия беш аз 20,000 тест ё маводи ташхиси коронавирус ва ЮНИСЕФ либосу ашёи муҳофизатӣ доданд. дар ҳоле ки Тоҷикистон феълан нақшаи тақдими кумаки якдафаина ба хонаводаҳои эҳтиёҷмандро мекашад, ҳукумати Қазоқистон моҳи гузашта баробари эълони карантин дар ин кишвар дар бораи чунин як иқдомаш хабар дода буд. аммо ҳамон гуна ки ба назар мерасад, муайян кардани кумакпулӣ як тараф, аммо тақсим кардани он боз мушкилотҳои худро дорад. дар ин бора Мирзонабии Холиқзод маълумот медиҳад. рӯзҳои ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои зиёди навбатпоӣ ва занозании шаҳрвандон дар шаҳру навоҳии Қазоқистон нашр шудааст. ҳукумат ваъда додааст, ки ба мардуми ниёзманд, ки дар бонкҳо ҳисоб доранд, ёрӣ тақдим мекунад. ба қабли хабарнигорони радиои Озодӣ мардум талош дорад, то дар бонкҳои кишвар ҳисоб кушода аз ёриҳои давлатӣ баҳраманд шаванд. дар Қазоқистон феълан карантин ҷорӣ шуда, мардум бояд масофаи иҷтимоиро нигаҳ дошта ба ҳам наздик нашаванд. вале дарёфти кумаки баробар бо 42500 танга, ки муодили $95 амрико мебошад, боис шудааст, ки мардум талаботи карантинро фаромӯш кунанд. Соблюдаем меры безопасности. Объявлено ЧС. афсарони полис дар назди бонкҳо ҳастанд, вале танҳо тавассути баландгӯякҳо ёдовар мешаванд, ки мардум ба ҳам наздик нашаванд ва талаботи карантинро иҷро кунанд. ҳоло дар шаҳрҳои бузурги Қазоқистон фақат фурӯшгоҳҳои маводи ғизоӣ ва дорухонаҳо фаъол мебошанд. бармегардем ба Тоҷикистон. дар бозорҳои Тоҷикистон нархи баъзе аз меваву сабзавот боло рафтааст. нархи 1 кило картошкае, ки 2 ҳафта пеш дар бозорҳои калони хӯрокворӣ то 4,5 сомонӣ буд, ҳоло аз 5 то 5,5 сомонӣ арзиш дорад. қимати килои пиёз ва сабзӣ ҳам, ки қаблан аз 1,5 то 3 сомониро ташкил медод, ба 4 сомонӣ расидааст. таҳлилгарон ҳадс мезананд, ки бо баста мондани марзҳо ва ҷаҳиши қурби $1 нарх дар бозор боз ҳам болотар меравад. аммо мақомот таъкид мекунанд, ки барои муқобила бо ин вазъ барномаи хос доранд. дар ин байн барои Юсуфӣ мегӯяд, нархи ба истилоҳ давоҳои мардумии зидди коронавирус ҳам аз 2 то 3 баробар гарон шудааст. лимӯ, сирпиёз ва ҳазориспанд феълан аз маҳсулоти маъруф ва серхаридор дар бозорҳои Тоҷикистон аст.
тоҷирон мегӯянд тақрибан дар 2 моҳи ахир қимати ин маҳсулот дар ҳоли болоравӣ аст. сабаби афзоиши талабот ба ин маҳсулотро хусусияти пешгирикунанда ва талаботи аз ҳар гуна оризаҳо аз ҷумла коронавирус ҳадс мезананд. ина 1 килош ҳамин вақте ки якум омадагӣ ба 8 сомон, ҳама нағзиш то 12-15 сомон буд. ҳозир акун ин 30 сомон ба буромад. ин 30 сомон буромад, мана чесноки вай чеснок нест ягонҷоба. Килош 80 сом то 120 сомона буромад. Барои чӣ вай чеснок ай Хитой меомад. қаблан 1 кило сирпиёз дар бозорҳои Тоҷикистон 35-40 сомонӣ ва як банча ҳазориспанд 1-2 сомонӣ қимат дошт. ҳоло бо манзури хусусиятҳои табобатӣ сокинон якбора чанд банча ҳазориспанд мехаранд ва дар зимн қимати он аз 2 то 5 сомонӣ боло рафтааст. вақте ки касалӣ набуд ин 1 сомон дози касалӣ ки бисёртар шудаги 2.5 сомон фурӯшда мондаги. дар рӯз 50 та 60 та. як сабаби камчинӣ ва гароншавии нархи лимӯ ва сирпиёзро тоҷирон ба гузаштани мавсими ҳосилдиҳии ин маҳсулот марбут медонанд. вале харидорон мегӯянд солҳои қаблӣ нархи ин маҳсулот дар замони гузаштани мавсими ҷамъоварӣ низ чунин гарон намешуд. харидорон низ пинҳон намекунанд ки маҳз ба хотири пешгирӣ аз сироятшавӣ ва маризиҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус истифодаи лимӯ, ҳазориспанд ва сирпиёзро афзудаанд. фаҳмидем ки чеснок, лимон, испанд ҳамин вируса ҳамин чизора пешгирӣ мекунад. сол витамини С дорад дар таркибаш. лимон, масалан чеснок, сол испанд дуд мекунем, сол вируса нест мекунад. бархе тоҷирон мегӯянд сабаби дигари афзоиши қимати лимӯ содироти он ба кишвари ҳамсояи Афғонистон аст ки садҳо нафар ба коронавирус сироят шуда ва чанд нафар ҳам фавтидаанд. дар мавҷи аввали таҳдидҳои густариши коронавирус дар ҷаҳон сокинони Тоҷикистон ба таҳлука афтода дар тӯли 2 рӯз орду равған ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалияро хариданд. аммо баъдан ин таҳлука хомӯш шуд, вале қимати бархи маҳсулот ҳамоно гарон боқӣ монд. то ҳанӯз донишмандон мушаххас нагуфтанд ки ҳазориспанд, сирпиёз ва лимӯ чӣ таъсире дар мубориза бо коронавирус дорад, аммо сокинони Тоҷикистон барои эҳтиёт аз ин маҳсулот ба сифати дармон истифода мекунанд. корхонаи трансформатори шаҳри бухтар фаъолияташро равнақ медиҳад. бо вуҷуди он ки ин коргоҳ 3 соли пеш корашро аз сар гирифт, вале чандон назаррас набуд. масъулини корхона умедворанд ки оянда маҳсулоташон дар бозори ҷаҳонӣ харидор меёбад. гузориши Орзуи Каримро Сарвинози Рӯҳулло тақдим мекунад. корхонаи трансформатори шаҳри бухтар баъд аз солҳои зиёд бозсозӣ мешавад. дар назар аст иқтидори истеҳсолашро зиёд кунад. ин корхонаи азим бо ширкатҳои русӣ қарордод бастааст ва дар назар аст рӯзҳои наздик таҷҳизоти навро ворид созад. баъд аз реконструксионии завод мо метавонем ҳам сифатан трансформаторҳо хуб бароянд, аз ҳисоби арзиши аслии маҳсулот ҳам арзонтар шавад ва дар бозори ҷаҳонӣ ҷои худро меёбад. корхонаи саҳомии трансформатор дар шаҳри бухтар яке аз азимтарин корхонаҳои тавлиди трансформаторҳо дар Тоҷикистон буд. замони шӯравӣ дар корхонаи трансформатор зиёда аз 1200 нафар кор мекард. бино ба камбуди молӣ чанд соли пеш тавлидашро ба маротиб кам кард ва даҳҳо кормандашро ба рухсатӣ бемузд фиристода буд. шарофат ҳасанова баъди солҳо дигар бора ба корхона даъват шуд. қарор аст корро бо дастгоҳҳои нав идома диҳад. қисми амо магнитои ки трансформаторро мебурорем, амо қисмда ман кор мекунам. барои зан ҳамин як кори чи душвор нест, намедонам чӣ хел аст? не хак мо ҳаракат мекунем зано ки ин кор ҳарчанд душворам боша аз удаш мебурорем. корхонаи трансформатор соли 2017 дубора корро аз сар гирифт, вале то ҳол натавонистааст ба ҳолати пешина баргардад. ба гуфтаи масъулони ин корхона, Тоҷикистон дар як сол ба 1000 трансформатори нав ниёз дорад. бинандагони азиз, фурсате ки дар даст доштем ба поён мерасад. шумо то 24 соати оянда имкон доред хабарҳои навро дар вебсайти радиои Озодӣ зернишонии www.ozodi.org пайдо кунед. ҳамчунин навору гузоришҳои рӯз дар Озодӣ видео канали радиои Озодӣ дар YouTube гузошта мешавад. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ чун ҳамеша дастрасанд. ман бошам шуморо фардо субҳи барвақт дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои тоза мунтазирам. то фардо, худо нигаҳдорад.